тими наврасони то 16-солаи футболи Тоҷикистон бозии дуюми худро дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми рушд 2022 ки дар шаҳри Мински, Беларус ҷараён дорад, дар гурӯҳи Б баргузор намуд. дар даври сеюми мусобиқа шогирдони Зайниддин Раҳимов бо ҳамтоёни беларусии худ андари майдони рақобат шуданд ва бо ҳисоби 3-2 ноком гардиданд. дар дидори мазкур аз ҳайати наврасони тоҷик Абубакр Сулаймонов ва Мансур Ғафуров ба задани гол даст ёфтанд. бозии навбатии худро тими наврасони то 16-солаи футболи Тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми рушд 2022 бо тими Динамо Минск анҷом медиҳанд. ин рақобат имрӯз соати 17:40 доир мегардад. ёдовар мешавем ки бозии аввали наврасони тоҷик дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми рушд 2022 бо Молдова бо ҳисоби 2-2 мусовӣ ба анҷом расида буд. айни замон дар гурӯҳи Б тими наврасони то 16-солаи Беларус бо касби 9 хол дар садри гурӯҳ қарор доранд. Динамо Минск бо 6 имтиёз зинаи дуюмро ихтиёр намудааст. Якачини то 16-солаи Тоҷикистон бо 1 хол зинаи сеюмро ишғол намудааст. ёдовар мешавем ки дастаҳое ки дар гурӯҳи худ зинаи якумро ишғол мекунанд ба марҳилаи ниҳоиро хат мегиранд. дастаҳои зинаи дуюм барои медалҳои биринҷӣ мубориза мебаранд.